ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Ин аст канали Душанбе шоу. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд, дар ин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд ва лайкгузорӣ кунанд видеоро, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонанд. бародаро, ягон кас агар фирмаи худро реклама карданӣ бошад, бародаро, ҷои реклама холӣ аст. марҳамат ба ин номеро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза, бародаро, 1000 рубли русӣ 143 сомони тоҷикӣ мешавад. мегузарем ба видеои имрӯза. мошини якум Mercedes Sechka соли бароишаш 1996, объем мотор ДВД, бензин, газ, ҳар чори дарош, бародаро, электропакетай, сиделниёш обогреватель дора, ҳар чораш 4 баллони навзадагия, 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 43 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 300 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад, бародаро. телефонҳо барои маълумот аз Тоҷикистон ҳам ҳаст, аз Россия ҳам ҳаст. дар рӯи экрани шумо, бародаро. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. мошини дуюм Opel Sedan соли бароишаш 1998, объем мотор 1.6, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер дора, 6 моҳа ҳуҷҷат дора. ҳуҷҷатҳои танировкашам 6 моҳаи, бародаро. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 35 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 244 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад, бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини сеюм Opel Bechka соли бароишаш 1999, объем мотор 1.6, коробка механик, сӯзишвориш тоқа бензине, бародаро. мошин қарор дорад дар Россия, дар шаҳри Санкт-Петербург. нархи ин мошин 190 000 рубли русӣ мебошад. бо сомони ягон кас интересоват кана, агар 27 000 сомони тоҷикӣ мешавад, бародаро. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини чорум Mercedes Sechka соли бароишаш 1996, объем мотор D, коробка механик, сӯзишвориш бензин, газ. мошин кондитсионер дора, 4 баллони навзадагия, 1 сола ҳуҷҷат дора, бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 36 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 251 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад, бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед, бародаро. мошини панҷум Dodge
соли бароишаш 2000-ум объём мотор д коробкаш автоматай бародаро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Москва қарор дорад, дар метро Разумовский. нархи ин мошин 70000 рубли русӣ мешавад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 10000 сомони тоҷикӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар тоҷикистон боша бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини шашум Opel Sedan соли барори 6995, объём мотори 1.6, коробкаш механикаи бародаро, ҳуҷҷатош тамом шидагиай, ди гранатаи пешам тамом кардагиай, алиш кардан дар кор бародаро. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нархи ин мошин 13000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 90000 рубли русӣ мешавад бародаро. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. номерҳо аз Тоҷикистон ҳам аст, аз Москва ҳам. мошини ҳафтум Opel Vectra соли барори 1990, объём мотор 1.6, коробка механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи ин мошин 10000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 70000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини ҳаштум Daewoo Leganze соли барори 6999, объём мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 100% бародаро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 104000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини нуҳум ВАЗ 2110 караванаш соли барори 2002, 1 сола страховка кардагие бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Москва дар метро Молодёжный. нархи ин мошин 45000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 6400 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини даҳум
камази фурӯшӣ. камаз қарор дорад дар шаҳри Москва. дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархш 600,000 рубли русӣ мешавад бародаро. бо сомони тоҷикӣ гардонем 85,000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.